тими миллии футболи Тоҷикистон таҳти роҳбарии мутахассиси гурҷӣ Гела Шекиладзе бозии хешро дар марҳилаи нимниҳои мусобиқаи байналмилалии оид ба футбол барои дарёфти ҷоми Мердека 2024 дар шаҳри Куала-Лумпури Малайзия баргузор кард. Дар рақобати марҳилаи нимниҳои ҷоми Мердека миллипӯшони тоҷик бо ҳамтоёни хеш аз Лубнон сабқат намуданд. вохӯрии дастаҳо дар варзишгоҳи миллии Букит Ҷалили шаҳри Куала-Лумпур доир гардида бо ҳисоби минималӣ 1-0 ба суди футболбозони мунтахаби Лубнон хотима ёфт. дар дақиқаи 13-уми дидор аз ҳайати мунтахаби Лубнон Ҷиҳод Аюб бо зарбаи сар тӯбро вориди дарвозаи мунтахаби Тоҷикистон намуда пирӯзиро барои тимаш таъмин сохт. اینجا شهرام سمیف بوده است که با این فوتبالباز مبارزه برد ولی تا انجام مبارزه بردن نتوانست. дар ҷарони рақобати мазкур алал хусус дар охирҳои қисми дуюми вохӯрӣ шогирдони Гела Шекеладзе барои баробар намудани ҳисоб талош карданд, аммо натавонистанд ҳисобро баробар созанд. бо ҳамин ҳисоби 1-0 дидори мунтахабҳои Лубнон ва Тоҷикистон дар мусобиқаи байналмилалии ҷоми Мердека 2024 ба анҷом расид ва якачини Лубнон ба рақобати ниҳоии мусобиқа баромад. қобили қайд аст ки мунтахаби футболи Тоҷикистон барандаи феълии ҷоми Мердека ба ҳисоб меравад. миллипӯшони тоҷик соли 2023 дар рақобати ниҳоии мусобиқаи мазкур бо ҳисоби 2-0 соҳибони майдон якачини футболи Малайзияро шикаст дода буданд. акнун дастаи Гела Шекиладзе санаи 8 сентябр бо мунтахаби Филиппин барои ба даст овардани нишони биринҷии ҷоми Мердека 2024 бозӣ мекунад. тими Лубнон бошад дар финал бо Малайзия рақобат хоҳанд кард. Menentang Filipina, tetapi tamat di sini untuk perlawanan pertama. Lubnan 1,